бинандагони гиромӣ, дар барномаи суҳбати муҳим дар атрофи ташкили гармхонаҳо ва самаранок истифода бурдани замин бо Саидмурод Давлатов суҳбате хоҳем дошт. Саидмурод Давлатовро имрӯз бештари мардум ҳамчун шахси миллионер мешиносанд. Чӣ боис шуд ки шумо ба самаранок истифода бурдани замин ва ташкили гармхонаҳо шурӯъ кардед? Ман барои чӣ ба гармхонасозӣ инҷи шурӯъ кардам? Ба сабаби оне ки ман мехоҳам ки ҳар як қисми замине ки дар ватани мо ҳаст ба самаранок истифода бурдани халқи мо ёд додан дар кор. Бисёр хоҷагии деҳқоно 184 ҳазор хоҷагии деҳқонӣ аст. ҳамаи ваё агроном нест. ҳамаи ваё дар соҳаи замин мутахассис нест. баъзеашон соҳибкоранд, баъзеашон гӯем муаллиманд, баъзеашон ягон кори дигар буданд, пештартар духтуранд, 2 гектар, 1 гектар, 3 гектар замин доранд ё 50 сотиқ замин доранд. ана дуюм сабабаш ин аст ки ҳар сол таги 2% аҳолии Тоҷикистон зиёд шуда истодааст ва замин зиёд намешавад. ҳозир боз мо халқа мо бояд ёд диҳем ки болои технология кор карда ҳамин 1 сотиқи замин ба ҷое ки пештартар мисол гӯем $200 даромад медиҳад ё $50 даромад мекард, коре карданаш дар кор ки ҳавад 3 баробар ҳосила зиёд гирад. Агар 3 баробар ҳосила зиёд нагирад аз ҳамон 1 сотиқи замин ва ин халқа мо хӯрондан наметавонем. Як бозори дарунӣ ба маҷбурем берун овардан гирем. Олимо дорем, соҳаи кишоварзӣ ба дигар чизо дорем. Не ки халқи оддӣ ҳамон чиза истифода накарданай. халқи оддия ёд додана мо дар кор аст ки ҳамон чиза истифода кардан тоад. Ман гармхона карданам ба ҳамон мақсаде ки мардуми деҳқона нишон диҳам чӣ хел маҳсулоташа пул кардан. Як дуюмаш ин ки ҳар 1 сотиқи замин 2 баробар ё 3 баробар даромад гирифта 2 баробар ҳосилнокия зиёд кардан. барои ҳамон аввал 1 гектара сохтам барое ки таҷрибаве. Боз 1 гектари дигаша дигар технология қати месозам. Бо 1 гектар 10 гектар ба 10 намуд ё 4 намуд технология қати ман мекунам. Барои чӣ? Барое ки бинам ки кадомаш беҳтартар хоҳвай метиҳад, натиҷа метиҳад, натиҷаи беҳтар медодагиш ба ҳамон ёд доданам дар кор. мо ҳозир ассотсиатсия кушодем, ассотсиатсияи истеҳсолот ва коркарди маводҳои хоҷагии қишлоқ ки ҳамона ёд диҳем ки мардуми мо ҳамон маҳсулоташа бозори дунёба буровардана ёд доданам дар кор. Чанд муддата мегирад? 5 сола хоҷагии деҳқонӣ ё ки мисол ҳамин хоҷагии қишлоқ ба ҳамин аграрный сектор ба гӯем ҳамин ин ягон вақт 1 сола 2 сола нақша ва ҳосил наметиҳад ва 5 сола чӣ ки 1 сол ҳосил мешавад, 1 сол ҳосил намешавад, 1 сол нарху наво боло ба 1 сол нарху наво поён ба барои 5 сола план карда ҳамон план қати мо кор карданем. мо худо ният дорем ки ҳозираш ба ман ҳисоб карда бурам 70 гектар гармхона ҳаст дар Тоҷикистон. Анами сабаби ки масалан ва ё муваффақ намешаванд, шумо сабаби номуваффақии онҳоро дар чӣ мебинед? ҳамон соҳаба мутахассис кам. Ҳозир мо таста тарбия мекунем. Агрономои хуб дорем, худо мо ёд метиҳем. Мо мақсадам ҳамин. Мақсади асосии мо экспорта зиёд кардан, содирота. Деҳқон ба ёрдам кардан дар кор ки вай содирот ба кор кунад. Ин чӣ гуфтаи гап? Гуфтаам ки ҳам бозори дарунӣ таъмин кардан дар кор, ҳам бозори берунӣ таъмин кардан. Ҳамон пуле ки бозормо мебиёд, ҳава инвестиция ба табдил додан дар кор. ва инвестиция табдил додан дар кор ки вай сармоя шад. Анакун мо як соҳае ки мо ба пеш мебарад иқтисодиёти мо. Ин хоҷагии деҳқонӣ, ҳамин сельское хозяйство гӯем. Халқи мо аз замин ба кор кардан ёд додан осонтар. Имрӯз шумо чанд мутахассис омода карда истодаед? мо логистический центр сохта истодем, оптово распределительный центр, ин маркази тақсимоти. ҳамон ба мо 4-5 та кора карда истодем. Якум ҳамон ҷо мо мутахассиса месозем ки мутахассис тайёр мекунем ки мутахассис худи деҳқон хоҷагии деҳқонӣ қати рафта анун мо кор мекунад. Мисол ман ҳамин замин ба кадом ҳосил беҳтар меша, кадомаш камтар меша, мо ба ёд метиҳем. Дуюм мо ҳамаи ба ҳамаи ҳамон нурои минералиша таъмин мекунем ки вай ба осон шавад. Сеюм техника ба баъзе вай ҳамаша техника ки надора қиматаш мефурод. Одами коргара ёфтан кардан қимат мефурод. ана чоруме ки вай ба бозораша сохтан дар кор. Панҷуме ки анакун худи ҳава ёд метиҳем ки ҳамон маҳсулоти хоҷагии деҳқонӣ тиҷорат ба табдил додан дар кор. Вай ягон майда системи корӣ надорад, бисёраш 90% ҳисоб китоб надорад. Ин мегӯд ҳамин сол мегӯд 3000 сомонӣ ба маҳсулот фурӯхтам. Анакун чанд пул чисти прибылат гумага намедонад. Вақте ки таблица сохта мебурам, мебинам ки 3000 сомонӣ ба маҳсулот фурӯхтай, не ки 2900 сомона расход кардай. Анавай меҳнате кардагиш бо ба ҳисоб худашам кор кард ку, худаш хурд ку зиндагиш ба. Барои ҳамон мақсад асосӣ ман деҳқона пулдор кардан. Халқ ба ёрдам кардан ки халқ пулдор шад. Ин беҳад зарур.
маблағгузориши худтон мекунед, ройгон барои онҳо меомӯзонед? чиза дарсаме Дарсатон ва ин дарсе ки ман мисол бизнес меметам вай дига дарсе ки деҳқона метавин тамоман дига чи ин бепула ман мехоҳам ки ва пулдор шад ҷамъията мо пулдор меша халқа мо пулдор шуд ҳама мо ба осон меша зиндагӣ кардан вай пулдор ки шуд вай рафта магазин қарз намегирад вай мераду пули магазина дилпурона метиҳад бачаҳо мебиёд ман консултатсия метиҳам нигоҳ мекунам отчёташа бечора прибил надорад акчиба 10 сол боз аз кор мекунад ҳамон обороташ агаки ҳамон гӯем 50 000 сомони буд ҳамон 50 000 55 шуда 60 шуда 70 зиёд намешавад чунки ҳар сол 30% 20% вай қарз ба бурафтааст вақте ки мо соҳибкоромо банкрот мекунем ҷамъияти мо тамоман пеш намерад ман аввал соҳибкоро қатъи кор кардам 10 сол аз соли 2009 ки ман соҳибкора дарс метиҳам ҳамаи проблеми вай медонам иқтисодиёти мо бинед экономика мо 80 чанд фоиз 83 87 хотирам ба точно нест 80 боло иқтисодиёти мо айсод андоз барои мо кор кардам дар кор ки ҳамона дастгирӣ кунем яъне дастгирии соҳибкор ба хотири масалан муфлис нашудани соҳибкор барои кораш пеш равад соҳибкор пулдорша чо мекунад бо як ободӣ мекунад бо пулдорша бо чӣ кор мекунад бо як ободӣ бо ҷои кор месозад ин мо ба хуба ман мехоҳам ки барои чӣ ман аграрный сектора пеш гирифтам хатарош хеле бисёре нисбати дигар соҳаҳои экономика не ки халқи ман ёд додан осон як думаш ки мо полуаграрное государство сеюм ки маркетингаша дунёи сохтан метавонам ин чиза чорумаш ин ки ана ҷои кори бисёр таъмин кардан мешавад халқа мо якдигар фаҳми қатъи кор кунаду бозораша сохтан тавонем содироташа сохтан тавонем мо миллионта ҷои кор сохтан метавонем мо ин кора қапиданам дар кор барои ҳамон ман ин кора карда истодиам тамоми гӯшаи канори тоҷикистон ба мисол як хоҷагии оддиам як аҳолии оддиам камакак даромадаш зиёд мешавад аллакай зиндагиш пеш меравад. Саидмурод Давлатов мегуфтед ки аз пайдоиши олам замин инсонро мехӯронад мепӯшонад ва табобат мекунад усуле ки шумо ба роҳ мондаед аз усулҳои дигар кишоварзон чӣ фарқият дорад? Якумаш ин ки ман современни технология истифода кардам дар кор яъне замонавӣ барои чӣ барое ки аз як сотиқ 3 баробар 4 баробар ҳосил гирифтан дар кор ин як шумо боре ҳосил гирифтед? бале ман мисол ман ҳозир 1 гектар якем теплица кардам 110 тонн помидор гирифтам потенсиалаш то 150 ба мебарорам ман ин чиза ман ёд доданам дар кор халқа мо ёд додам дар кор ин беҳад хуб коха барои ҳамон кор кардан дар кор ки халқа мо ҳамин ва якум ҳамин кора кунад дуюмаш ин ки халқа мо профессионал шуданаш дар кор мутахассиси профессионал шуданаш дар кор вақте ки мо мегӯем давлату бақувват чиза дар назар дорем иқтисоди бақуввата вақте ки мо иқтисоди бақувват мегӯем чиза дар назар дорем бизнеси бақуввата чиза дар назар дорем кадри бақувват кадри бақувват гуфта чиза дар назар дорем халқи ба маълумот вақте ки халқ ба ҳамин маълумот дорад باید با آسون کار کردن زندگی کردن حرکت کردن که میلیون آدم یاد دادن در کار. در آینده برای ثمرانok استفاده بردن زمین و تشکیل گرمخانه‌ها چی نقشه دارید؟ من نیت دارم که تا 2025 از 1000 گکتار گرمخانه زیاد میکنیم. حرکت میکنیم که اقلا 10000 گکتار باغ‌های سوپر اینتنسیوی تشکیل کنیم. من یاردم میکنم خلق به یاردم میکنم که خلق کنه. این همش من خودم کردن نمیتونم که ما خلق به یاد میتیم که خلق کنه. خلق به یاد میتیم کسی که حواس دارد کسی که میخواهد ما دستگیری میکنیم یاد میتیم تکنولوژی قطعی آستا یک روزه به نمیشه نه که آستا چی میشه یک 5 ساله و 2025 به ان شاء الله ما میخوایم که صادرات زیاد کنیم خیلی ما با این چی با دستگیری کردن محترم پرزیدنت ما که همین لاجستیک سنتری که ما میسازیم و حیات بسیار دهقان دیگر میکنه شما دلتون پر باشد که همین من میسونم کارتوشکای سبزیجات است پمیدور است بادرنگ است بازارش هست همه بازارش ساختن قین بازارش باشه شما کرده فروختن میگیرید فرزندتون دیدن میگه بهتر کن. تشکر زیاد. тамошобинони гиромӣ суҳбате доштем дар атрофи мавзӯи самаранок истифода бурдани замин ва ташкили гармхонаҳо бо Саидмурод Давлатов. бо барномаҳои дигари шабакаи ҷаҳонамо бимонед.